маркази ҷамъияти исломии Дор-ал-Нур дар Манасаси аёлати Вирҷиния ҳар рӯз барои тақрибан 800 мусалмони рӯзадор ифтор баргузор мекунад. тайёр кардани ғизо барои ин миқдор рӯзадорон кӯмаки гурӯҳи ихтиёриёнро талаб мекунад, то ки вақт ва нерӯи худро барои ёрӣ додан ба ниёзмандон сарф намоянд. мо дар давоми тамоми моҳи Рамазон бо вуҷуди он ки кори доимии худро дорем, ҳамчун ихтиёрӣ фаъолият мебарем. номгӯ ва ё менюи хӯрокҳо ҳар рӯз гуногун аст. баъзе рӯзҳо мо бирёнӣ, баъзе вақт нахуд, самбуса ва ё мурғ омода мекунем. Як нафар тамоми мо бо мурғи хом таъмин мекунад, дигаре ҳанут, биринҷ ва ё нахудро дар ихтиёри мо гузоштааст. хонандагони мактабҳои маҳаллӣ баъди омода шудани хӯрок дар бастабандӣ намудани он кӯмак мерасонанд. онҳо мегӯянд ризокориашон боиси болидарӯҳии онҳо низ мешавад. мо имкон дорем ки дар ин маркази исломӣ ҳамчун ихтиёрӣ фаъолият карда соатҳои хидматрасониамонро зиёд намоем ва умедворем шонси гирифтани маълумоти олиро ба даст орем. кори ризокорӣ барои шахс баракат меорад. ман дар ҳамсоягӣ зиндагӣ мекунам ва ба ин марказ одатан барои намозхонӣ омада дар ин бора огаҳӣ ёфтам. вақте шумо рӯзи касеро хуш мекунед, бароятон эҳсоси аҷибе мебахшад. ба гуфтаи ихтиёриёни дигар, дар моҳи Рамазон ифтори якҷоя анъана аст. тақсим кардани таом ва хӯрдани якҷоя равиши исломист. ба қавли ташкилкунандагони ифтор, пандемия сабаб шуд ки ғизо барои ифтор бо мошин расонида шавад. вақте пандемияи COVID-19 авҷ гирифт, мо ғизоро ба хонаҳои мардум мебурдем. аммо ҳоло бештари муштариён худашон меоянд. вале агар нафари маълул бо мо тамос гирифта бигӯяд ки хӯрок лозим аст, мо барояш мерасонем. дар ин маркази исломӣ ки аз ҳисоби хайрия ва сарпарастон маблағгузорӣ мешавад, ҳама рӯза садҳо нафар аз мусалмонони қишрҳои мухталиф хӯроки ифторӣ мегиранд.